Ассалому. Мама блогер, дуюм лайк. Раҳмат барои лайк, мама блогер, хуш омадед. Чӣ ҳол дорен, чӣ кор карда? Ассалому алайкум. Хуш омадед. Анжела Каримова хуш омадед, мама блогер. Ман берун да бахшиш наметонам гап зада. Ҳеҷ гап не, мамаҷон. Меҳроб 76, якум лайк. Раҳмат, Меҳроб, бачаи хира. Салом алейкум, апаҷон. Дуюм лайк. Раҳмат, бачаи хира. Хуш омадед, Анжела Каримова. Сеюм лайк, бачаи хира. Дума будум, мама. Мама блогера гуфтаистанд, ки дуюм ман ҳам будам, бачаки хира. Чӣ ҳол дорем? Кани гап занем. Ман берун баромадам, ки камтар стрим кунем. Гуфта намедонам, мешавад ё не. Апаи Анжела, чӣ хеле Инстаграм ба дидам. Чӣ ҳол дорем? Простой человек. Лайк. Салом алейк ба ҳама. Телем зардаш мемура. Боз мебиём, апаҷон. Майли, раҳмат, простой человек, бачаи хира. Чӣ ҳол дорен, апаш? Ҳеҷ, ҳаминҷа шиштем, телефонам озу зарядаш кам мондагӣ. Заряд монаму баъд гап зада шинам. Ҳаминҷа шиштем. Бекор. Кор кардем. Мама блогер, диден, сообщение омад. Котлет пухтен, баъд эфир медаром, мебинам, сообщение шозе омад. Мама блогер. Дунёи забонҳо, салом. Валейкум салом. Хуш омадед, дунёи забонҳо. Хуш омадед, муаллим. Чӣ ба эфир нашуд? Саъдияхон Маҳмудова, ассалома. Омадам бо лайки бобогӣ. Раҳмат, апаҷон, раҳмат, апаҷони Саъдияхон, хуш омадед. Анжела, часпидестен. Ҳо, апаҷон, намедонам, хе имрӯз интернет чӣ хеле ки часпида истодааст. Дунёи забонҳо, нуҳум лайк. Дунёи забонҳо, эфир карда нашуд. Маълим, айби интернет бошад ё ки айби ҳамун программа? Программаи нав кунем, кани, бачаи хира. Устод, чӣ шуд эфиртон? Программатон чӣ буд пештара, ҳозир бо чӣ карданем? Кани, маълим, инҷа гап занем, бинем, кани, чӣ буду чӣ ҳозир мекунем бо асари нав. Аз они ман лиф буд, лифам намедонам чӣ ба оз тамоман намешавад. Лифа удалить карда, аз сари нав карданам дар кор. Дунёи забонҳо, барномаи Мобизон проблема дорад. А, Мобизон, а, аз они ман маҳкам тамоман намешавад. Ҳозир кадом барномая вай мекунед бо? Дунёи забонҳо, Яъқубҷон, нашуд. Зайнаб Саидалиева, салом алейкум ба ҳаматон. Ваалейкум салом, апаи Зайнаб, хуш омадед. Аз бари боло гузарем, апаҷон. Кани гап занен, чӣ ҳол дорен, чӣ кор? Кадом вай, кадом нав мешавад? Биби Зайнаб, бачаи хира, чӣ хел шумо? Саид Кулоб. Ваалейкум салом, Саид Кулоб, хуш омадед. Чӣ ба смайликҳои ин хеле? Як қош боло, як қош поён. Аз бари боло гузарем, Саид Кулоб. Дунёи забонҳо, ҳозир майстрим фаровардам, вай ҳам нашуд. Майстрим ҳозир аз они ман шумо ба намешавад, маълим, чунки майстрими хеле экрани калон надорад. Бачаи хира, мешава, иншоалло, бародарон. Майстрим фақат барои чахчах кардан мешаваду барое ки дарс дода намешавад, бачаи хира. Стрим мешавад, маълим. Барои шумо бояд ки экранаш калон, экранаш калон нишон диҳад. Чӣ хел экрани калон? Охи ҳамун ноутбукатона нишон медод ку, ин майстрим нишон наметиҳад. Майстрим ман ҳамин кулолачае ки сурати ман ҳаст, анавай нишон метиҳад, ҳамон қадар, тамом. Стрим нашуд. А, бале. Зайнаб, худоро шукр. Саъдияхон Маҳмудова, Ситораҷон, чӣ ба мечаспад? Апаҷон, намедонам, интернетомон суст бошад, хе барои ҳамин мечаспад. Саид Кулоб, даҳум лайк, апа. Раҳмат, раҳмат, Саид, додари азиз, раҳмати калон, Биби Зайнаб. Магарам дига бачаи хира нагӯ. Номи хушрӯ доранд охи бачаи хира. Мафтун ТВ салом, сози хуби исторамо. Соз, Мафтунҷон, шумо чӣ ҳол доред? Чӣ кору боро қати машғул кани? Бачаи хира бародарҷон мегӯм, нависум, бародарон меравам. Мафтуна ТВ салом ба ҳама. Биби Зайнаб, бачаи оча бугум тона, бачаи хира. Бачаи хира чӣ да амма ҷонум? Бачаи хира. Мафтуна ТВ шукр, соз гаштем, исторамо. Кишту кор. О, деҳқони а, Мафтунаҷон. Аз он ма ҳами помидорам хушрӯ калон шуду, болгарский худам вайша ниҳоли майдачаша кардаги будам. Додам. Одан дар кор кани калон мешавад ё не? Деҳқониҳо зӯр охи, Мафтунаҷон. Салом, Мафтуна гуфта истодем. Мафтуна, Биби Зайнаб салом, созен, хубен? Дилором қад хоҳар. Валикум салом, апай Дилоромҷон, хуш омадем. Мафтунаҳо, деҳқонӣ, бача хира мешавад. Мафтуна салом, ҷанам. Таҷ влог мам салом, исторамо. Валикум салом, Таҷ влог мам, хуш омадем. Аз бари боло гузарем. Мафтуна ТВ, Дилором, валикум салом, Таҷ влог, устод салом, чӣ шуд? Яй Пенза, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Валикум салом, хуш омадем, Пензаҷон. Бача хира, валикум салом, хуш клип. Се солаҷону Мафтун, коммента мара на доден а? Дунёи забонҳо, валикум ассалом, Мафтунахон. Яй Пенза, сози тинҷа, иншоаллоҳ ҳама каса. Мафтунаҳо қариб шудиян, ситорамо, насиб дига ҳамаи чи ай агароти худум мехӯрам. А, чӣ хел нағз, ҳам деҳқони маззаш дига, а, Мафтуна. Мафтуна салом, духтари оча. Сози хуби, хуш омадӣ. Дунёи забонҳо нашуд дига. Лайк, раҳмат, яй Пенза. Зебнисо, раҳмат. Як кас гуфт, ки номама дар канал нагирем, метарсам акнун гирифтан. Мафтуна ТВ, апай зебо, привет, сер кардӣ. Таҷ влог, дер кардӣ гуфтаистон. Таҷ влог, дӯстонам, касе ки дастгирӣ кунад барои соат манам. Таҷ влог, ҳози мо ҳамдигарро дастгирӣ карда истодем, плейлистомона тамошо мекунанд, бо моам тамошо мекунем. Вай кунем, тамошо кунем, баъд тамошо мекунем, бо сурат гирифта роя мекунем. Дунёи забонҳо ме мо бизон барнома проблема карда истай. Бачаи хира, Тоҷ влог, хуш клипсес, холаҷони родной, Пенза, хуш клипсес. Шумо ҳам. Мафтуна салом, барносозен, хубен? Барно кани, барнои надидам кума. Мафтуна салом, барно, созин, худин? Таҷ влог мам, духтари оча салом, ҷонам. Ай Пенза, устод, нағз ҳастед? Таҷ влог, Пенза салом, ҷонам. Таҷ влог, бачаи хира салом, додарам. Ай Пенза, Тоҷ влог, ҷанам, бачаи хира сози. Мастер салом, алейкум салом. Мафтуна зебо мегӯм, сер кади нухшор дорӣ. Зайна, бача хира, каналтонам ҳамихе нави мондагиай. Пенза ва Мафтуна рафтум, ваъда макунам. Мафтуна, валейкум салом, апай зебо. Барно бобоева меша созен шумо, апай Мафтуна. Барноҷон да куҷо буд? Сообщение шумо ман надидам ку. Хуш омадем, Барнобону, Мафтуна во. Бояд саҳар мекардӣ, апай зебо. Таҷ влог ҳа, Мафтунаҷон, мекунам. Бачан ҷону дил, шумоям дастгирӣ кунед, духтарча. Нома қатъи суратум алиш кардум. Видео дар як рӯз 40 просмотр гирифт. Бача хира 20 минут мегирад. Маҷбурам хира бимон. Маро фақат Мафтуна дид. Яй Пенза, устод, имрӯз ду бор ютубам қатъи эфир кардам. Яй Пенза, ҳозир мекунам. Пенза, дӯстон. Мафтуна насиб шаб плейлиста мемонам, агар фаромӯш накунам. Лайк теҷе, салом алейкум, сози апашка. Соз, лайк теҷе, хуш омаден. Яй пензава Барноҷон, салом, хуш омадед. Яй пенза нав чата чӣ қидам жидам. Нав чата чо кардем? Саид Кулоб, чо карден, апа? Ҳеч, амҷа Саид Кулоб шитем, суҳбат кардам. Мафтуна барнома очки дорам, охи ё иё не. Яй пенза ма ҳозир меём, духтаро. Таҷлог э духтари оча мон ҷонам монам, манам мемонам аз они шумо. Як куртои милли, ассалому алайкум. Ваалайкум салом, куртои милли, хуш омадем. Барно Бобоева, ва алайкум салом. Созем, апаи Пенза, Лайк Теҷе, коротон соза? Соз, раҳмат. Лайк Теҷе, Тоҷ Влог, мая эфир кардам. Саид Кулоб, салом, апаи куртао, шумо созен, хубем, бачаи хира? Апаи Пенза нагрӯзен. Мафтуна, ваалайкум салом, куртои милли, сози, хуби, хуш омадӣ. Барно Бобоева, гап неста, очкиото. Мафтуна, куртои милли ҳаме диз лайкора Саид мондай. Бачаи хира, куртача хуш клипсис. Таҷ Влог, сторамо лайка фаромӯш карда будаям. Раҳмат, Таҷ Влог. Нав мондам 15-ум. Раҳмати калон, раҳмати калон. Рухшона Бону ном доштен, а Таҷ Влог, ё хато кардам? Фирӯза Худоёрова, шаб ба хайр ба ҳама, 14-ум лайк аз ман. Раҳмат, Фирӯзаҷон, шаби шумоам ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден, аз бари боло гузаре. Биби Зайнаб, бачаи хира, каналтон чия мегӯ? Номи каналтон, бачаи хира, охир Биби Зайнаб ген дароян. Фаҳмонин, апаи Зайнаб. Барои апаи Зайнаб, бачаи хира, фаҳмонен кани. Куртои милли, Мафтуна, хуш. Таҷ не, Сабрина Ситора-моҳа, Сабрина ну бахшиш. Саид Кулоб, астағфирулло, апа, медонистам, айма мебинӣ. Мафтуна ТВ, занако ҳамада чақчақҳои хуб мода шом шид. Ҷонҷонбек, салом, валейкум салом, Ҷонҷонбек, хуш омаден. Соима Давлатова, салом алейкум, духтарои хушрӯ. Ситорамо, таваллуди чанд ҳастед? Мафтуна, апаи Фирӯза, хуш омадӣ. Насиҳат, 18-ум лайк, ассалому алейкум. Валейкум салом, Насиҳат 2020, хуш омаден, раҳмат барои лайк. Саид, ихтиёрот, аммо ман набондам. Лайк теҷе, чӣ ба апашка имрӯз ключ не? Ҳар рӯз ключ надоранд, намедонам барои чӣ ключ наметиҳад Ютуб. Ҷонҷонбек, хуб ҳастен ҳама каса? Фирӯза, раҳмат. Мафтуна, Шомахон, биё бо куртои милли. Саид, шӯхӣ мекунам, маро табрик накарден ку кати модар теҷи холаи Пенза. Мафтуна, амаҷон, чида ҳама иш шумо табрик накарден? Барои чӣ ҳазор шуден чӣ, бачаи хира? Ген сабабаша кани як табрик кунем. Мафтуна, насиб, апаи Фирӯза. Таҷ Влог, шумо калон будаед, апаҷон, мешудед. Хо, ман калон бача хира аст ку. Мафтуна ТВ-ҷан, намедонам барои чӣ, хай, табрик. Ба фикрам, 1000 шудам, бачаи хира. Кани гап занем, бачаи хира, барои чӣ табрик кунем? Инҷа ман як табрикоти хушрӯ мекунам, сабабаш агин. Назарова Шоираҷон, срочно салом. Валейкум салом, Назарова Шоираҷон, хуш омадем, аз бари боло гузарем. Шоираҷон, шумое ки дидам, ман якта ҳаминҷа дили шикаста ҳастам, хоҳари азиз. Ҳамкас қати аввало перепутать кардагӣ будаам. Кас Шаҳноза будем. Шумо чӣ хел дилатон соз шуд, гуфта пурсидам. Биби Зайнаб, бачаи хира, дур ай ватан канели мая, биёй меҳмонӣ. Бачаи хира, хеле ҳисоб нест. Мафтун, амаҷон, 700 шудам охи. О, 700 муборак, бачаи хира, ҳамаи мо. Назарова Шоираҷон, раҳмат, хуш бошӣ, ҷонам. Шумоам хуш бошен, Шоираҷон. Мафтуна, Шоира Пачах, срочно саломсози хуби, срочно хай, бачаи хира. Ҳамин ҳозир назар шо медаром ягон хотирам. Бисёри одамои ман чӣ мекунам, ман ҳастанд, ҳамоное перепутать мекунам, мекардам, не, ҳозир бо шинос шудам оҳиста оҳиста. Смайликҳои удалить кунед, дӯстони азиз. Лола Малинови закат омадан. Салом ба ҳама. Валейкум салом, апаҷон, хуш омадед. Соима Давлатова, ман дар пеши дарвоза омадагиёро хушомадед кардан гирин. Ситора, ман лайкҳоро гирифтаистам ай дасташон. Билечнак шудем имрӯз, апаи Соима. Раҳмат, апаҷони Соима. Мафтуна ТВ, табрик, ҷан. Биби Зайнаб, бачаи хира, ман ҳоли айду канал медорам, 702 мешавед. Ана диден, бачаи хира. Апаи дастгирӣ мекунанд бо ду канал. Теҷи Кулоб, салом. Валейкум салом, Теҷи Кулоб, хуш омадед. Шоираҷон, срочно раҳмат. Созам, худо ба шукр. Худо сози хуби, Мафтунаҷон. Куҷо мерай срочно? Бачаи хира, раҳмат, амаҷон Мафтун. Теҷи Кулоб, 20 лайка монда. Мафтуна, шом хонам, Шоира. Мафтуна, аниқ хай. Шоираҷон, срочно раҳмат. Саломат бошӣ, додарам, сози хуби. Фею, 21-ум лайк. Хуш омадем, Фею, раҳмат барои лайк. Мафтуна, апаи Лола, салом, созин хубе, иншоалло, фарзанд. Нуриддин Давлатов, салом. Валейкум салом, хуш омадем, Нуриддин Давлатов. Аз бари боло гузарем, бачаи хира. Биб Зайнаб, амаш уже 706 шудум. Агар шавем ва дута 708 мешавам. Худо хоҳад, 800 мешавем, бачаи хира. Апаи Зайнаб бо баракатанд дастошон. Фию, салом алейкум, ҳама каса хубен? Нуриддин Давлатов, омадам. Хуш омадем, Нуриддин Давлатов. Куртои миллии тоқидорак нав 703 шудай, хурсанд шуда. Оҳа, 703, 500 ба ман чӣ қадр хурсандӣ кардагӣ будам охи. Фею, Мафтунҷон, созӣ гуфта истодем. Нуриддин Давлатов, ситора. Аба чӣ буд дига намеои тарафҳои мо? Нуриддин Давлатов, эфир накарда истодем ку? Ягон видео монде? Не ки ҳамин видеои наватон надидам, рости гап. Соима Давлатова, дугонаҷон, салом, Лолахон, созин, кӯдакон нағз, Лола Малинове закат, Мафтунамо нағз, шумо чӣ хелед? Бача хира, куртача хова, камтар хурсанд шудам. Камтар хурсанд шудам. Албатта хурсанд мешавем. Роҳи рост, 22-юм лайк ба пиёз задам. Раҳмат, роҳи рост. Салом алейкум, ключ диҳед. Роҳи рост, ключ надорам. Валейкум салом. Нуриддин Давлатов, ситорам мо шумо канали мара як сарсва кунед, сурат гирен ва ссылкаи каналма монен. Майлаш, хуб, Нуриддин Давлатов. Каме нависем, як одаме ки тамоман чӣ надорам, памятам мазаш нест. Лола Малинова, закасои ман нағз, шумо чӣ хеле? Майли, Нуриддин Давлатов, ҳамхе ссылка намемонам, ҳамхе менависам ки ҳамхе канал аст, дастгирӣ кунед. Не ки ҳамирӯз як кас мана ҷанг кард ки сообщество намон, ки аваят ким чия мезананд, чӣ коре мекунанд, намедонам. Ман ҳама қатор карда сообщество мондагӣ. Тарашон ё ҳоли пештар мондагӣ омад. Лола Малинова закар, Соима нағз, шумо чӣ хелед? Биб Зайнаб, ҳама ключора Соима бахштоман шароӣ карда. Ключои ҷоша фаҳмидем, одамое ки ключ мегӯен, роҳи рост, бачаи хира, Соима, хуш клипсис, холаҷонам. Соима, мо созем, гаштем қати татаро, Лолахон. Қати татаро гаштем, апаи Соима. Прогулкара. Ҳолиам давида истодем, апаи Соима? Медавем ё не? Ман давидана сар кардам. Саҳриҳо соати 4 медавем то ваби мости дарёи Зарафшона бо мебиёем. Бачаи хира, ягон одами щедрый нест, як видеои мара срочно сообщество кунад. Нуриддин Давлатов ҳеҷ кор намекунад, ҳамаш дурӯға, ман любой одами реклама мекунам. Афаҳмо мемонам албатта. Бачаи хира, худо кор намекунем. Соима Давлатова, хуш. Ҳамин касе гуфт чӣ мекунад Ютуб сообщество ки бисёр кардем, фикр мекардааст ки пул гирифта ҳамин ва ё сообщество карда. Масалан, ман пул гирифта аз шумо, баъд сообщество мемонам. Барои ҳамин Ютуб чап мегирифтааст. Ҳама хеле фаҳмидам. Соима Давлатова, роста мега, Зайнаб, ба хуштоманам рӯй. Апаи Соима, хуштоманатон чӣ мошин ремонт мекунанд ки ключои роҳӣ кардин охи? Инҷа ключ, Лола Малинове закат, Соима, шумо аз куҷои Тоҷикистон? Бачаи хира, саломат бошен, холаҷонам, Соима. Саломат бошен, гуфта истодем, бачаи хира, апаи Соима. Кунем. Соима, шумо аз куҷои Тоҷикистон? Нуриддин Давлатов, мондем коммент. Раҳмат, Нуриддин Давлатов. Соима Давлатова, Лолаҷон, ман Ваҳдатҷон ба зиндагӣ мекунем. Лола Ситора, шумо фарбе ки медавед? Апаҷони Лола, акнун намехоҳам ки фарбе шавам, ҳозир фақат кори соз нест, дар хона шитестам ку. Саҳриҳо хостам ки қадавем. Муҳаммадҷонам медаванд саҳриҳо барои мушак шуда. Баъд манам медавам қати писари калонӣ. Ҳар ранги шумо харобак нестам, апаҷони Лола. Фарбе, фарбеам нею харобам не. Нормальный. Мехоҳам ки ҳамин нормальный истам, хеле чӣ нашавам. Ме Продакшн. Салом алейкум. Ва алейкум салом, М Продакшн. Хуш омаден. Аз бари боло гузарен. Фаҳмидем, апаи Лола? Сабаби давидана. Ҳозир кори соз нест охи дами хона. Баъд як як прогулка мерем кӯдако қати Фею апаҷон дар канали Самбо ТВ аз Екатеринбург. Сурати як духтарака монданд. Таваллудаш 90. Аз моҳи март инҷониб гум шудааст. Модару бародаронаш гаштанд. Ҳамқа духтари хушрӯ касе дар шаҳри Екатеринбург бошад, бинед. Фию хел реклама кардем, ҳамина бинед, дӯстони азиз. Муҳаммад Теҷа, ассалому алейкум ҳама каса. Алейкум салом, хуш омадем, Муҳаммад Теҷе. Лола Малина визакат. Понятно. Муҳаммад, иншоаллоҳ ки хуб ҳастед ҳама каса. Хуб, раҳмат. Шумо чӣ ҳол доред, Муҳаммад Теҷе? 24 лайка мондам, апаҷон. Раҳмат, раҳмат барои лайкатон. Ман ҳамин Муҳаммад Теҷе ҳам хел дидаму ба хотири номи писарам дар аввал подписаться кардагӣ будам. Фею дар шаҳри Екатеринбург гум шудааст. Ай, чанд сола гуфтен, Муҳаммад, зинда бошен ҳама каса. Муҳаммад, саломатитон хуб, кору боро хуб аст ҳама каса. Хуб, шумо чӣ ҳол дорен, дар куҷоен? Ай, бечора, ҳам Россия мехонда бошад. Меҳратулло Ҷурақулов, салом, апа, чӣ ҳол дорен? Ва алейкум салом, Меҳратулло. Соз ҳаминҷа нағз гаштем. Шумо чӣ ҳол дорен? Чӣ кору бор хуб? Бо камтар смайликҳои удалить кунем а боло. Дутаю сета смайлико. Фею апа, ҳамин қад дилам сӯхт, Худованд ҳеҷ касро ноумед накунад. Коркунӣ омада аз 30 сола будааст. А, бечорае. Меҳратулло, мо хубем, дар корем. Барори кор, Меҳратулло. Бечора падару модараш сиқ мешаванд. Лола Малинова чанд сола духтар? 30 сола будааст гуфта истодем ку, Фею. Год рождения 90, 30 сола мешавад аллакай. Год рождения духтарак 90 будааст. Дар Екатеринбург гуфт. Екатеринбург. Сурати як духтарака мондан, таваллудаш 90. Аз моҳи март инҷониб гум шудааст. Модару бародаронаш бофта гаштанд. Ҳамқа духтари хушрӯ касе дар бошад бинад гуфта. Меҳратулло, мо хубем, дар корем гуфта истодем. Истодааст, намедонам барои чӣ ин хел боша. Меҳратулло, чӣ гапай Тоҷикистон? Тинҷи, Меҳратулло, ҳаминҷа гаштем. Лола шавҳар надошта? Лола пурсида истодем. Фею ки шавҳар надоштааст ҳамин духтараки гумшудагӣ. Ҷуянҷи ТВ, салом. Ва алейкум салом, Ҷуянҷи ТВ, хуш омадед. Аз бари боло гузарем. Агар лайка монда бошен, аз бари боло гузарем. Битен лайкоя. Агар бошанд ҳаминҷо. Эх, Худо. Меҳратулло чӣ гапай Тоҷикистон? Тоҷикистон тинҷид, ами Екатеринбург як духтара гум шуда, сабай гуфта истоде. Фею дар кадом магазине кор мекардасту аввал ба хешовандонаш занг задааст, ба дигар на зангу на хабар. Худованд ё ба нашне дар бораи шавҳараш чизе нагуфтанд. Бечора. Ё аз шавҳараш ҷудо шудагӣ, ё шавҳараш хати омадагӣ, я худаш меомада бошад. Бечораи. Ҳамин рӯз видеоша партофтан, ҳамқа духтари хушрӯ, сабсафеди бузбала. Номаш чӣ? Номаша нагуфтанд, вай Фию? Номашам гуфтагӣ ё не? Фию қати кадом духтари хешаш омадан коркунӣ? Хавай духтари хона ҳеҷ вақт танҳо намебиём, мумкин ҷудо шудагӣ бошад. Садяхон, Худованд ҳамаро дар паноҳаш нигоҳ дорад. Омин, апаҷон Лола. Худованд ёбанша, сиҳату саломат. Иншоаллоҳ меёбанд. Агар ягон ҷо нарафта бошад, насиб меёбанд, Худо хоҳад. Бечора коркунӣ омада бошад ё аз шуш ҷудо шудагӣ. Азоби занаку сахт дар Россия. Екатеринбург қати ки омадааст, чӣ хел омадааст? Бо мекобам, меёбанаша, Худо хоҳад. Интернет партофта бошам, бо ягон одами дидагӣ чӣ мекунам? Апаи Садияхон чӣ ҳол дорем? Монда нашуда гаштем? Лола малиновый закат. Майли, хайр, нағз монед, ман равам. Майли, апаҷони Лола, раҳмати калон барои дастгиритон. Апаи Садияхон, коро чӣ хел? Чӣ ҳол доред? Саломатитон нағз ҳозиро? Садияхон, имрӯз Ситораҷон коромон бисёр монда мешина, апаҷон. Офарини шумо ба Худо. Ой, шо ҳамҷо оли бекор, ами камтар кор кунем, бефара мешем. Офаринатон. Дар ин синну сол Россия рафта кор кардан осон не. Ман дар салон кор мекардам Москва. Саҳар мерафтам, бегаҳ меомадам, ам хамондае мешудам, ки бо кори созам набуда онҷа. Дутаю сетаю удалить кунем, сабук мешад бо эфир. Саъдияхон Маҳмудова ҳамиқа монда шудам, мода боши хоб намебарад. Ҳамин шома хонам, тамом хобам мебарад. Хайр, хобакҳои хуш, хобҳои раҳмонӣ, апаҷон. Мавзуна Нодирзода, 11 марти 1990 номашу таваллудаш. Мавзуна Нодирзода. Бечорае куҷо рафта бошад? Кадом дузида бошанд? Бечори духтара. Ҳам хешош намедонанд, ки вай дар куҷо. Саид Кӯлобсози хуби апа дига. Соз Саид додари азиз, шумо чӣ ҳол дорем? Кани гап занем. Инҷа камтар соат ҷамъ кунам, гуфта эфир сар додам. Саъдияхон, касе гум шуда ситора. Ҳо, якта духтарак ҳаминҷа гуфта истодем, ки Мавзуна Нодирзода дар Екатеринбург гум шудааст. 11 марти 1990 будааст таваллудаш. Ҳавае дар Ютуб артуфтем, ки касе ягон хату хабар дошта бошад, вай кунанд, гап зананд, ёбем, ёрдам кунанд гуфта. Ҳавае ҳаминҷа гуфта истодем. Саид, дидин охи? Бинед рӯя меёбем Мавзуна Нодирзодая. Фею мана Саид эфири ман намедонам як соат шуда бошад ё не. Хоб бинем кани чанд соат шуд. Камтар дига мондааст. Фею акаш як блогерда аз Екатеринбург хоҳиш кардиам, ки кобед моргорам гуфта намешавад. 3 моҳ шуд, хабар надорам. Коркуни омадану хати кадом хешон дигар хату хабар нест. Ва 3 моҳ телефон ҳечӣ накардааст, ба ҳазор гаште, на? Бечори духтарак дар куҷо бошад? Хеш таборшам намедонам, ки вай нест ё ки қатъиёшон дар як хона набудааст чӣ? Кадом блогера гуфтагиам, бинен гуфта. Бечораи. Бо кошки ҳаме интернет ёбанд, через ҳамдигар ягон одам медонистагӣ бошад, бо менависад ку. Фею Саид Кӯлоб, канал Самбо ТВ Екатеринбург. Занен мебинед. Ҳама ҳамун Самбо ТВ рафтанд чӣ? Эфириш карда нависта истодааст. Саидам о Самбо мерам. Фею. Дунёи бевафо салом. Ключ нест мо ба дунёи бевафо. Валейкум салом, хуш омадем. Раҳмат, ки мебиёед дастгирӣ мекунед. Ключ инҷа дар ягон кас нест. Барно бобои ва ман ҳаминҷа дум. Раҳмат, Барноҷон. Бо ман гуфтам, ки боша, ки наменависам. Ҳозир ин қайд дига истам, мекушам, Барноҷон. Дунёи бевафо ключ нест. Хай ягон эфири ключдор равен, агар не. Инҷа ҳам хеле суҳбат чақчақ шидем. Бе ключ. Саид Кӯлоб самбоковӣ рафтем чӣ? Фею овушной кор мекардааст. Ба гуфтае, ки ҷойи хобу нону об бепул ва ҳар моҳ 35 ҳазор ваъда кардианд. Овашной. Охи ҳам ваъда кардам, коргаро бояд донанд, ки дар куҷо ҳавай. Дунёи бевафо, ҳа, агар не нест ягон оҳу чашм. Ҳа, агар не нест ягон оҳу чашм. Не, инҷа ҳама занакҳои калон калон. Дунёи бевафо, ягон эфири дигар равем. Эфири мо на ключ дораду, на оҳу чашм дораду, ҳеҷ. Садои Зарафшон. Салом алейкум, салом, Садои Зарафшон, хуш омадем. Аз бари боло гузарем. Фиапаҷон, ман барои чӣ шумода гуфтам, бисёриҳоро фан карда мебиёрану дигар роҳгум мекунанд. Ҳа, ҳа, фаҳмо, Фиюҷон. Охи қати ки омад, вай бояд ҳамеша ҳамун вайҳоя дошта допрос кунад. Куҷое ки кор мекард, ҳамо одамои ҳамо корхона. Садои Зарафшон, лайка гиред. Раҳмат, раҳмат, Садои Зарафшон. Дунёи бевафо, агар не инҷа ҷои ман набудааст. Ҳо, гуфта истодам, ку дунёи бевафо, ягон эфири дигар равем. Инҷа ҳамин шиштем. Дунёи бевафо, шаб хуш. Раҳмат, дунёи бевафо, шабҳои раҳмонӣ. Фиюбо бародари бечорааш дар Москва гуфтанд, ки касе ёбад 50 000 тӯҳфа мекунад. Касе ёбад 50 000 медодааст бечорӣ. Бародараш охи. Худаш дар Москва наомадааст Екатеринбург. Инҷа як духтарак гумшудагии дунёи бевафо. Дар Екатеринбург. Фею апаҷон, ин хатои калони мо ҳамин аст, ки пула фаҳмем, дигар ба чизе аҳамият наметиҳанд. Пула фаҳмем, дигар ба чизе аҳамият наметиҳанд. Ҳозир ҳамин дунё анам хештаги охи. Дунё пул қатӣ. Дунёи фонӣ мегӯям ку охи, ҳамин вайшам чизои арзишнокаш ҳамешам коғазу. Манам хел чизо. Ранги худаш. Пионери бечора мегӯяд, ягон бор дар Екатеринбург набуданд, барои ҳамин аз блогер хоҳиш кардам. Ҳа, фаҳмо, Садои Зарафшон, подписчикотон кай 1000 гузашт? Садои Зарафшон, ҳамҷа якта видео дорам, 1000 шудам, раҳмат барои дӯстонам гуфта, ҳамҷа медонам число чандум буд, ҳамҷа 1000 шудагӣ будам. Боз сообществоем ҳамин нав дуруст шуд, кушода шудагиша. Худо ба шукр, сообществоам кушода шуд. Акнун эфири Ютуб кушода шуда бошад ё не, намедонам, сарфам намерам. Зиндагӣ зебо, салом, 26-ум лайк. Алейкум салом, раҳмат барои лайк. Хуш омадем, зиндагӣ зебост. Аз бари боло гап занем, дар ҳам дарсҳои англисӣ медидам. Зиндагӣ зебост. Ин бегоҳ дарси англисӣ нашуд, гуфтам ха инқа эфир сартем кани, чӣ гап. Садои Зарафшон, соаташ чанд шуд, апа? Соатам кам ҳоли, Садои Зарафшон. Агар дастгирӣ кардан хоҳем, плейлистҳои мана, дӯстони азиз, монда тамошо кунем. Қак соат шавад. Фархорӣ, ассалому алайкум. Ваалайкум салом, Ҳокимҷон, хуш омадем, смайликҳои чаппанақатӣ. Зиндагӣ зебост, чӣ ба нашуд дарс? Намедонам, муаллим гуфтанд, ки эфир часпид, эфир сар дода нашуд. Фархорӣ, 27-ум лайки бобогӣ. Раҳмат, раҳмат, Ҳокимҷон, барои лайкатон. Раҳмати калон, Муродулло Бобоев. Салом алейкум, дӯстони азиз, ҳама каса хубен? Лайка қапед, апаҷон. Раҳмат, Муродулло Бобоев. Овозатон хаста набоша, як як рафта Сурудхонетонро гӯш карда мебиём. Ҳамҷа як духтара гум шуда, савай гуфтаистам, ки ба Екатеринбург. Муродулло 28 лайкаш ай худам апашка. Раҳмат, раҳмат, Муродулло додари азиз. Фиё апаҷон, одамизод ба ҳар аҳвол ғалтиданаш мумкин. Барои ҳамин ҳар як шахс бояд ҷои истиқомату хобашро ақаллан ба бародару модар гуфта монад, ки ба чунин аҳвол наафтад. Ҳохи, албатта, албатта, Феюҷон. Барои ҳамин ман ҳайрон шуда истодам, ки вақте ки омадааст, ки 3 моҳ ба суроғ накардем. Муродулло бобоев, гап нест, апаҷон, барои дастгирӣ ҳеҷ гап надорад. Муродулло бобоев, саломатӣ чӣ хел, ҳамаш зур, апаҷон, зур. Муродулло бобоев, ҳаминҷа гаштем, зиндагӣ зебост. Клей сахт будааст, маълима, клей сахт будааст, маълима. Чиашон, клеяшон сахт будааст, чӣ, нафаҳмидам. Зиндагӣ зебост. Чӣ кардем? Эфир сар додан чанд бор даромадем, нашуд, часпид, баъд кушт. Обязоқати нашуд, мегӯям, ягон программаи нав бояд скачать кардани буда, намедонам, шуд ё нашуд. Муродулло, Панҷакентум ҳама нағз, апаҷон? Ҳама нағз, гаштем ҳаминҷа. Муродулло бобоев, боев, бобоев мегӯям, ама фақат инҷа гаштем, худо ба ҳазорон бор. Ҷон, одамизод ба ҳар аҳвол ғалтиданаш мумкин. Барои ҳамин ҳар як шахс бояд ҷои истиқомату хобашро ақаллан ба бародару модар гуфта монад, ки ба чунин аҳвол наафтад. Ҳо, рост гапатон. Муродулло апаҷон, хобтон гирд, 2 соат хоб, як соат шавад, камтаре ки дигамон барои як соат шуда. Муродулло боев, садои Зарафшонда эфир. Фею апаҷон, агар подписчикотонро бурда набардорам, ташвиш мешаванд. Офарин ба модари вай духтар, ки 3 моҳ хабар надорад. Ҳавая ман ҳайрон шуда истодам. Не, ҳеҷ гап не, шӯхӣ кардам, Феюҷону. Ҳайрон шуда истодам, ки чӣ хел 3 маҳ ба ва ё телефон накарда, суроғ накардем, ки вай дар куҷо. Садои Зарафшонда эфиротон соат намешавад ми? Садои Зарафшонда эфиром кам кам шуда истодасту, кам. Хай, инҷа плейлиста ман ани маълими англисия тамошо дорам, бо маълими англисӣ аз они мана тамошо мекунанд, ҳамдигариёмонро дастгирӣ карда истодаем, худо ба шукр. Фею апаҷон, 33 минут шуд эфиротон. Раҳмат, Феюҷон. Ҳоз кани ним соат шуда бошад, ним соати дигар дия, ба фикрам, эфири ман бояд равад. Муродулло апаҷон, як фарёд кунед, маро дастгирӣ кунанд, ҳазор шаванд. Дӯстони азиз, Муродулло Бобоев канали бисёр беҳтарин, овозашон хуб месароянд, дастгирӣ кунед. Фею, Худованд нигаҳбони ҳар як зану марди ғариб бошад. Раҳмат, Фею. Муродулло Бобоев, ключ надорам, ки ключ диҳам, инҷа ссылка монену шаванд якдигар. Хай, агар тавонем, коммент монен таги видеои ахирони ман, баъд ҳамонҷа коммент мондагиҳо ҳастанд, шавен, ҳамдигарро дастгирӣ мекунанд. Садои Зарафшон, ани ман 6000 шуд, подписчикош кам. Зарафшон, кор кардем, ки соата роҳаша нишон тен, охи соати ман ками кам. Хай, подписчиком нормальный, соатам кам, ҳоли соати ман. Кургантеҷи, салом. Садои Зарафшон эфир қати соат ҷамъ кардем, соат ҷамъ кардем, кани гап занем. Хуш омадем, Кургантеҷи. Ваалайкум салом, аз бари боло гузарем. Кургантеҷи, дугони гандат нестми? Кадом дугона ма гуфтест? Апаи Соима. Кургантеҷи, Муродулло Бобоев, гап нест, мемонам, апаҷон, бас шумо закрепить кунед. Майлаш, Муродулло Бобоев. Яке ҳамун коммент монда, агар даромада шавену дар каналҳои ҳаваё коммент монем, ки ман шавем, ин хенаш надёжныйтар мешаванд. Бо Муродулло Бобоев, дугони гандам намедонам куҷо рафта бошанд. Қургантеҷе, садои Зарафшон, эни 90 видео амои сентябр ҳами каши. Кургантеҷа иқа ганда будааст, нест охир. Муродулло садои Зарафшон, хуш омадем, брат. Кургантеҷе қош қавоқ дорам. Э ҷим ҷим, хона дароитон берун, хунук бачаҳо. Кургантеҷе қош қавоқ овезон. Садои Зарафшон, хуш бошӣ, Муродулло Боев, созӣ. Муродулло Бобоев, апаҷон, соати ман 1600 шуд ҳолӣ. Хай, нормалӣ, Муродулло Бобоев. Дур ай ватанем. Ассалому алайкум. Валайкум салом, дур аз ватан. Хуш омадем, фиё апаҷон. Барои он ки подписчикотонро гурезондам ба ҷои штраф, имшаб телефони худамаву духтарама мемонам то саҳар видеотон тамошо мекунам. Раҳмат, раҳмат. Кани ки хе кунем. Плейлистома саҳартин худаш рафтан мегира, овоза пас карда хоб равем. Садои Зарафшон, ани ман як каналам маҳкам шуд. Кадом каналатон, садои Зарафшон? Барои чӣ маҳкам шуд? Сабабаша намедонед? Муродулло Бобоев, 922 подписчик дорам. Худошукр, апаҷон, 1600 соат дорам. Ҳа, Муродулло Бобоев молодец. Диден, шумо мана дастгирӣ кунед. Ман ҳоли соатам нав 1100 шуд ё не, агар ҳамин эфир қатъи 99 буд, 90 чанд буд, намедонам. 1100 шуд, мешавад ё намешавад, намедонам. Рости гап, кам соатон. Фею апаҷон, шумо дӯзандаи хуб. Раҳмат, раҳмат, феюҷон. Ҳа, кам кам медӯзам. Попур мезанам, медӯзам, кам кам, қа бисёр не. Чунки кӯдакҳо қатъи вақти бисёр вай кардан надоранд. Дилия Гуд Майк, салом алейкум, сози апа исторам. Валейкум салом, Дилия Гуд Майк. Ток. Гуфте нафаҳмидам, садои Зарафшон. 400 дорем ё 400 подписчик, чӣ нафаҳмидам. Фиё мошинаи ҷаноми соз боша, хоҳарам да харидам, 18 намуд мезана гуфтам. Ҳо, мошинаи ҷаноми созу не ки беқувват барин. Ман хе калонои фабрични беҳтар бо беҳтар. Ха, барои кам духтан мешавад ам мошинаи ҷаноми. Муродулло, садои Зарафшон, брату шад. Ҳо, мешавад. Ниёз 400 тетон мегӯям. Ан 400 подписчик дар кор. Ҳамана марҳамат гирем барин алаби подписчикои ман охе. Садои Зарафшон. Диля сиюм лайк. Раҳмат, Диляҷон, хуш омаден. Чӣ ҳол дорен, кани гап занед? Дар куҷо, чӣ кору бор, чӣ хату хабар? Чӣ показать секрет мебиёд ҳамин сообщениҳо, ҳайрон мешавам. Садои Зарафшон як гала. Муродулло, садои Зарафшон, ин дафъа видеои монум, ссылкаи каналта мемонам, иншоллоҳ, брат. Мана Муродулло дастгирӣ мекунанд. Садои Зарафшон фею вайба апа барои курта пуртаи худаш ва бо гуфтан ки 14 сантиметр қавсира медӯзад. 14 сантиметр? Нафаҳмидам, лекин ман жаноми истифода бурдагӣ нестам. Садои Зарафшон, гап нест, Муродулло Боев. Диля, як дастгирӣ кунед, тамошо кунед видеоҳоро. Ҳамин канали Диля Гудмайк дарои дӯстони азиз, видеошонро тамошо кунед, дастгирӣ кунед. Яй пенза, чӣ гап буд чап? Тинҷи пензаҷон, ҳаминҷа як духтарак дар Екатеринбург гум шудааст, ҳавая гуфта истоди ҳаминҷа фею. Яй пенза ва Диля ҳаминҷаи яй пенза медавем ҳар соат, Диляҷон. А, Зебнисо хати Диля кадом эфир будем? Тез ген Диля. Хуш омадӣ, Зебоҷон. Садои Зарафшон, акои Сино, пешатон ба ми Муродулло. Эфирҳои ключдор буден, а? Ва Аллоҳ ёрдам тияде. Ҳамхе Диля. Акои Сино пешатон ба Мемуродулло. Пиё апаҷон ҳамин қад таъриф карданд, ки яктане дута харидам ҷаноми. Фурӯшандаҳо зӯр будена фею. Ҳеҷ зарар надорад мошина, ягон зарар надорад. Чӣ хеле бошад мошина. Апаҷон ҳамин 5 канала дастгирӣ кардум, чанд кас миннатдор шуд, подписчикошон бисёр шуд. Ай, молодец, Муродуллоя, пенсионер напурсед, се эфир детали мая. Маъмур Одина зебо, бехчапарак ози дигар ҷо будӣ ку. Я пенсионер, ма ключа нағз намебинам. Чия нағз мебинед Зебнисо Диля, манам ҳамин хел эфир ба эфир. Эфири ма ягон вайни фоида нест, Диляҷон. Муродулло садои Зарафшон, брат да куҷои фею рост апа. Садои Зарафшон якта якта меҳмон. Диля Маъмура салом алейкум. Фею хоҳарума день рожденияш буд гуфта тӯҳфа. Ҳа, молодец, тӯҳфаи беҳтарин. Ҳамин либоси худашам медӯзад ку фею. Маъмур Одинаев, алейкум салом. Ваалейкум салом, Маъмур Одинаев, хуш омадед. Кани аз бари боло гузарен, чӣ хатту хабар, чӣ ҳол дорем, кани гап занен духтаро. Диля, не, эфири мая беключ будем. Маъмур Диля, шумо соз. Диляҷон камен монем, бо ҳаминҷа якдигар қатӣ мешен. Шавкат Эваз, салом, седуюм лайк омадам. Раҳмат, Шавкат Эвазов. Дӯсти азиз, раҳмати калон, раҳмат барои лайк. Фею ҳама каса хуш омадед. Аку ман равам мешад ми. Феюҷон раҳмати калон. Муродулло боби садои Зарафшон, брат Сино пеши ман нест, вай дигар ҷо ба. Маъмур Одинаев, Роберт кай имрӯз? Роберт нест, Рухшона бону. Апай Соима омадан қаттаги дар истодан. Ба фикрам ягон эфири дигар рафтан, чӣ ки дигар овозашон намебурод. Диля гуд, Маъмур соз, раҳмат, ай шумо пурсем. Роберт фею имрӯз. Роберт фею ҳамҷа истодем то ахири эфира. Маъмур соз гуфта истодем. Диляҷон шумо пурсида истодем Маъмур. Садои Зарафшон дастур гудем. Садои Зарафшонро дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Инҷа Муродулло Бобоев ҳастанд. Диля гуд майка дастгирӣ кунед. Маъмур Одинаева дастгирӣ кунед. Шукронаи Худо гуфта истодем. Муродулло садои Зарафшон хобаш бурд чи апаҷон? Ҳаминҷа дем. Хуш омадем Моҳтоби Захмин, якум бор дида истода шояд. Хуш омадем фею, ман гунаҳгор ку апаҷонам. Ҳо, охи барои қадр таги дар меистем фею, ҳамаи хуш омадед гуфта то ахири эфира. Роберт мешен гуфти. Ай Рухшона ки садои Зарафшон ки аз куҷо? Маъмур Одинаев, фақат ки шумо намефаҳмем. Маъмур Одинаев баҳотон 22 22 2 2. Фею ман мерам ӯ телефоно гирён мемонам. Аҳа, фаҳмо Феюҷон, Диля як сообщество мон апаҷон. Майли Диляҷон мемонам. Муродулло Бобоев, майлаш апаҷон, дар паноҳи Худо бошен иншоаллоҳ. Майли хобакҳои раҳмонӣ барои ҳамае ки хай вақтошон корҳояшон зарур, майли раҳмат. Кани бинем соати ман як шуд ё не эфири ман. Камтаре ки дига мондааст. 10 минути дига як соат мешавад, Худо хоҳад. Кани газанен чӣ гап? Фею Маъмур Одинаев, нафаҳмидам чӣ гуфте. Хуш омадед фею. Имрӯз соҳиби хона шумо охи. Дамара. Фею нафаҳмидам. Ҳо, фаҳмидем Маъмур Одинаев. Чӣ ба Роберт будену хуш омадед накарден? Фаҳмидем фею. Кас оли Роберти нав сарфам намеран ин хе корро, оҳиста оҳиста ёд мегиранд. Баъд касе ки даромад дар эфир дарафт хуш омадед мегӯянд. Фею дӯстон ТВ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом дӯстон ТВ, хуш омадед. Аз бариҳо боло гузарен, фею, агар не, намерам, штрафной месупарам. Садои Зарафшон ино акуҷо, апа? Киҳо, Садои Зарафшон? Дӯстон ТВ, апаҳо, ҳама каса созен, хубен? Садои Зарафшон ҳама аз Тоҷикистон, тоҷикем. Аз куҷо дар кор барои шумо? Ҳама дӯстони мананд аз тамоми гирду атрофи Тоҷикистон. Диля, рост, то охира хушомадин гуфтан гиред. Ҳо, хефию анамхе Маъмур Одинаев, фею номи осон. Садои Зарафшон ҳамешон, ҳамешон аз Тоҷикистон. Ҳозир не ки дар Тоҷикистон не, дар ғарибиянд. Дӯстон ТВ, апаш ки дизлайк монда, намедонам, дӯстон ТВ, кадом бекори дизлайк набуд, ами ҳозир ахиро мондагӣ ба фикрам. Кадом бекораш чанд кас омад, ключ те надодам, бароям қабуша. Маъмур Одинаев, худошоно ғам наметан, номтон осон. Ҳо, Диля Гудмай, фею, шумо зан ҳастед? Ҳо, фею, зан ҳастам. Маъмур Одинаев, ман Новосибирск. Мана сар кардам, Маъмур Одинаев, Новосибирск гуфта Садои Зарафшон. Инҷа бо кӣ ҳастанд? Диля ҳастанд, дӯстон ТВ, Пенза да Пенза. Дӯстон ТВ, зиқ нашен, ҳамаш тоғрӣ мешава, иншоаллоҳ. Худо хоҳад. Маъмур Одинаев, дизлайк аз они худам. Оҳ, Маъмур Одинаев, яй Пенза, ана ҳаминҷаю. Яй Пенза, манам ҳастам, дӯстон. Инҷада ҳама занако ҳастанд чи, апа? Инҷа киҳо мард ҳастанд? Мардам бисёр. Маъмур Одинаев, зебо. Бо дар куҷо? Яй Пенза, чӣ ба зиқен? Мана пурсида истодем, Зебинисо, фею, кам кам ёд тен. Дина шаб дар эфири муаллим Пензаҷон гуфт: «Сӯхтам, сӯхтам». Имрӯз пурсидам, чӣ хел сӯхтем? Мегӯяд, шӯхӣ кардам. Барои ҳамин кам кам ёд тен секретора. Ҳо, фею, омадан гирем, ҳами эфир, маърака ки шиштан гирифтем, овқати ҳама чиза ёд мегирем оҳиста оҳиста. Диля, ман дар Москва, ҷон. Ана Диля дар Москва. Фею, шумо дар куҷоем? Садои Зарафшон, смайлики Пенза, хони жизнь детали ва Майя буданд. Пенза, ҳаминҷа шинен охи, Пенза, одамои зер карда, бародарон, накунен, маърака ба нағз не. Фею чо кардус, не чӯба гирен инҷа. Фею, ҳама каса хушомадиян. Ана фею ёд гирифтан. Я Пенза, ҳар рост ака мондам, сӯхтем, сӯхтем. Пазанда, салом. Алейкум салом, занда. Дӯстон ТВ, шумода барори чақчақ. Ман оста оста буром, апаҷон, шумода мушай накунам, апаш. Дӯстон ТВ, хушомадем, майлаш, барори кор. Маъмур Одинаев, зебо, барои мегрезӣ. О, рост мегам, Маъмур Одинаев, Зебнисо, яй Пенза, обод бошӣ, Фаризаҷон. Фею, ман Екатеринбург омадам. Худатон дар Екатеринбург, фею, ба наздикӣ. Пазанда, хоб нестен? Не, пазанда, то соатҳо шудана хобо аз сар мепарад. Яй Пенза, я секрет гӯям, чашмам маҳкам шуд. Охай, равин, хор, чо мекунед эфир да эфир? Маъмур Одинаев, пазанда, алейкум салом. Семья ТЖ в России, салом алейкум. Алейкум салом, семья ТЖ в России, хуш омаден. Аз бари боло гузанен, яй Пенза, дар ба охи ҳозир мана сима бари боло гузана, яке бо зер карда мегузарен, дигар эфиро мерен. Зебнисо, дӯстон, тӯи рафтесен чи, маъракаро вайрон накунен, мегин. Ҳо, ин маърака охи ҳамин Зебнисо медаро мебуно, меҳмоно бутун вай шуданд. Маъмур, Пенза, меҳмони хира, ай болои одамо бояд одам кам гузарад. Фи, ҳама каса хушомадем, аз боло гузаред, лайкро зер карда гузаред, ки аз боло поён гузаштан қиин шодона мегирад. Фиё, ёд гирифтем, дидем, отличница будем. Шогирди панҷхон дарав ёд гирифтан, лайка монда, аз бари боло гузаштан гирем, гуфта истодем, фиё. Тобе, дӯстон ТВ, хуш бошед, апаи Пенза, яй Пенза, Рухшонаи, охи ҳамаш дастгирӣ мекунанд, чӣ хел накунанд? Ҳо, Зебнисо, рост мегӯем, ба худо, ҳама ҳам як як салом алейк карда дастгирӣ кунен, ҳама хурсанд мешавад. Бе ягон хафагӣ. Диля, пеши дарда гуфта хоб мери, Зебоҷон. Садои Зарафшон. Ном надоранд ино, номҳои аҷоиб. Ҳо, ино ҳам хел номҳошон аҷоиб буд. Фаҳмидем? Яй пензама дар лаби дарун Рухшонаҷон ку. Дар лаби дар бо хом наравӣ гуфта истодем. Влог Дила, салом апаҷон, созин, хубин? Хуб, Дилаҷон, шумо чӣ ҳол дорен? Кора шуден? Семья ТҶ в Россия, хуш бошен. Пазанда 34 лайк аз худам. Раҳмат, раҳмат. Моҳруҷон, раҳмати калон. Садои Зарафшон, хандаи чаппа, влог Дила, духтаро созин, ҳама каса хубен? Диля Дила, салом, хушомадӣ. Дӯстон ТВ, ҳаматон дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигаҳбонатон бошад. Ман рафтум. Дӯстон ТВ, раҳмати калон, паноҳи Худо, хобҳои раҳмонӣ. Яй пенза, ина рафтам, ҳама сур карсоҷане. Влог Дила, Дилаҷон, салом, созин шумо? Не, наравем, Зебунисо. Хонаро вайрон кардӣ дар Диля пенза, чӣ хел шумо, апаҷон? Яй пенза, Дилаҷон, пазанда сози ҷонам, пенза. Диласоз, раҳмат, чӣ хел, Диля теҷе. Фиё апаҷон, ягон дугонаам тӯй ё вечер мекардан, отам мегуфт: барвақт равем, ки ай боло гузашта шинӣ. Дер ки кардем, дарба мешинӣ. О, рост охи. Инҷа ҳози маърака анча боло шидем, ки фиё ҳози меҳмонои нав ки омадан, таги дар меистем. Хушомадед. Яй пенза, созум, Дилаҷон, хона майда ба фикрам бароям қа. Влог Дила, чанд қашид эфири шумо? Ҳоли як соат нашудааст, Дилаҷон. Пазанда созум, Пензаҷон. Маъмур Одинаев, ақал консерт тамошо мекунӣ ё не? Лайк беҳтарин мегӯӣ, мебироӣ зӣ мекунанд. Зебо. Садои кам. Соатам фурӯхта мешавад? Зарафшон, Маъмур Одинаев, пазанда диди, апаҳои бекор ҳуҷҷатона мешинем то саҳара. Пазанда, худо, ман бедорам. Ҷое мепурсидам, магар дер мекардам, як боча додам. Ҳа, рост гуфт. Медод. Қорғон. Дилаҷон, пагор Дилаҷони ҳамқа хандам овард. Маъмур Одинаев, зебо бо рафтӣ. Лола Малинови закат, ман бо омадам, пенза, ман нав ҳавли шумо рафта будам. Ҳеҷ кас нест, як трактор кор кардост, халос. О, ин Зебнисо охи эфир ба эфир гашти, инҷа хонашон меҳмон рафтааст. Э, Зебнисо, меҳмона қабул накарден. Мана меҳмон рафтан, тракторҳои дидан омаданд. Зебнисо, худо медонад дар кадом эфир. Эфири Майя боша, бо ки эфир дорад вай, Маъмур Одинаев бо шумо бохабар. Ҳо, Зебнисо, куҷои апаи Лола кофта гаштӣ? Ин Зебнисо хоҳарҷони ман хеле мегарданд эфиро. Аку то соат ҷамъ шудана ҳамахел ба соат ки ҷамъ шуд, успокоить мешем. Маъмур Одинаев, пазанда, мо бомдод ждать дорем. Ҳо, Маъмур Одинаев, ҳамахел мекунем аку. Диля. Хай, духтаро, хонаҳои морам тоб хӯрем, хай назмонем. Албатта, Дилаҷон. Маъмур детали дора, Одинаев детали дора. Маъмур Одинаев, Диля то хонашона мебарам, бо натарсан шаби. Дар шаби аз худи Москва омадагӣ. А, жизни детали дора? О, ин Зебнисо ҳам пеши детали рафтагианд чӣ? Апаи Лола гӯшои вай мекашем, як пенза. Барои меҳмондорӣ накарданашон. Ҳоҷибой Аминов, салом алейкум. Валейкум салом, Ҳоҷибой Аминов, хуш омадед. Разоқов ТВ, ина як подписчик, як лайк биқапен, апа. Ина якум подписчик, якум подписчик нафаҳмидам. Якум лайк. Дар куҷо якум лайк? Инҷа чандум лайк шуд ку? Ҳоҷибой Аминов, 37-ум лайк. Раҳмат, Ҳоҷибой Аминов. Разоқов ке гуфта истода бошанд якум подписчик, якум лайк. Лола Малинови закат, хоб нагӯед. Апа, мактаб мехонем. Баъд муаллима савол доданд: меҳмон омад, шумо чӣ кор мекунед? Дуконам аз ҷой хеста гуфтанд: гиретон, хӯретон, баретон. Баретон ба саросима шуда гуфтанд: муретон. Муаллима гиребонашонро гирифта гуфтанд: тоба. Фею, шумо бо ҳамҷа ҳамхел накунем, ки меҳмонои ман баъд ман шарманда шавам. Феюҷон, Ҳоҷибой, коро чӣ хел, апа? Коро соз, раҳмат, Ҳоҷибой, дӯсти азиз. Фею, баъд гуфтем муаллимара, ки саросима шудааст дугона. Хӯрем, барем, гирем, мурем баъдан. Ха, гапи роста гуфтаст охи. Раззоқов нагуфтанд, ки якум подписчик, якум лайк чӣ маънӣ дошт, чӣ нафаҳмидам. Давраҳои мактабӣ аҷоибам, пазанда, майли шабои нағзама ба апоҷоно. Фею не, аку апа ҳозир боҳақ шудем. Хоби хуш, пазанда, хобҳои индийский. Ман шумои дар сообщество мондагӣ будам. Гаштааш чӣ кард? Ҷанг кард, баъд ҳама одамои ҳамаи қаторак баъди Шоҳрухтеҷи шумоя мондам. Ҳамин 2 соат истод, 3 соат истод, баъд чӣ кардам? Гуфт, ки вай каналат ба зарар дорад, кам кам, бояд ҳар рӯз якта якта. Баъд бо оҳистаҳа гирифтам ҳамаша, акнун якта якта мемонам. Фею не, аку ҳозир боҳақ шудем. Фею, синфи ҳафт мехонем. Ҳозир ҳафт мехонӣ, вай, Фею? Ё мехонден ҳамон солҳо? Фею, кани ҷавоб диҳ. Пазандаҳа дидам нест бо. Ҳо, ҳамин якташ ҷанг кард, ки чӣ? Хеле мумкин не, дар як рӯз чанд каса мондан, канал ба зарар мекардааст. Баъд гашта остаҳа гирифтам. Разоқ ТВ. Разоқов ТВ, як подписчик, як лайк, ай номи Садои Зарафшон. Аа, фаҳмо, Разоқов ТВ. Фею, ҳозир баъди 12 соли зиндагӣ аз имтиҳонҳо гузашта. Ҳо, оҳиста оҳиста ҳама ақло медарод оли. Маҳмуд Одинаев пензара ай қафош сур кардам, қапидамаш. Қапинен охе? Нагуфти атаи Лола меҳмонӣ рафт, дар хона нести, куҷо мегардӣ? Фею, апаҷон, соли 2006 мактабро хатм кардам. Анч, ҳа ҳа ҳа, фаҳмо. Мо 99-ум сол хатм кардем, Фею, 99-ум сол. Худо ба шукр. Кани баъд Зебнисо куҷо рафтанд? Маҳмуд Одинаев? Яй пензия куҷо кардем, кофта кофта ёфта, сур карда. Маъмур Одинаев, иқа пенза пенза кардум, писар накард. Нагуфтем, ки апаи Лола хонадон меҳмонӣ рафт, ҳеҷ кас нест дар хона, як трактор кор карда истода. Пазанда, Фиё, канали морам як меҳмонӣ биёед. Фиё, ҳамин канали пазандаам равен чарзда. Маъмур Одинаев, эфири детали. О, Фею, соли таваллуди ман 90, апаҷон. А, фаҳмо, фаҳмо. 89, додари ман. Ай дӯст, худо ба шукр, ки ҳастин, дастгирӣ мекунем. Фею, намурдем, мусибат даромадем. Ҳо, ҳо, Феюҷон, шукри худо. Казан теҷи 38-нум лайк, ман ҳам, хоҳарҷон. Раҳмат, раҳмат. Казан теҷи, раҳмати калон барои лайкатон, хуш омадем. Аз бари боло гузарем. Ина инҷа Фею ҳозир чойи кабутак дам карда мебиём, мехӯрем. Лола Малина Казанчи, хеле камнамо шудӣ. Ана апаҷони Лола қати ён баён шудем, ҳозир чойи кабуд Фею мебиёранд, нӯшиҷон кунед. Казан теҷи ситора, мо сози нағзи. Нағз, апаҷон, шумо чӣ ҳол доред? Апаи Лола чойи кабуд намехӯрам гуфтагӣ будам, ба фикрам. Ё кабуд мехӯрам гуфтагӣ будам. Казан теҷи, апаи Лола, худоро шукр, соз, худакат сози, апаҷон. Фею, хуш омадед. Ина Фею, хуш омадед гуфта чойники чой овардам. Маъмур Одинаев, ман чой намехӯрам, апаҷон, кофӣ хӯрдаистам. Ха, чӣ хел нағз. Ҳозир Фею кофӣ мебиёранд. Чай лимончойам мебиёранд. Чай с лимоном. Лимончойам карда мебиём, ҳозир зиқ нашавӣ. Амшаби бевақт шуд, аку афғон намекунем. Фақат чой кофӣ. Хобай мепаронад. Казан теҷи, камтар маззам нашуд, сабук шудам, иншолло. Ха, хай, соз шавем, апаҷон. Лола Малинаев закат. Кофе ҳаст? Ҳо, кофе ҳаст. Ман инҷа Маъмур Одинаев кофе мебиёран ҳозир. Давай пробовать. Салом, апаҷон. Ваалайкум салом. Давай пробовать. Хуш омадин, хоҳари ширин. Ҳаминҷа эфир сар додам. Маъмур Одинаев эфири нав ба ақл шид. Гуфта истодем ку, феё, ки оҳиста оҳиста ёд гирифтам. Давай пробовать. Салом ба ҳама. Ваалайкум салом. Давай пробовать. Инҷа ҳама меҳмонҳо шишта чой нӯшида истоданд. Шумоам гузаред аз бари боло, чой вагарни ман штрафной месупорем. Диля, салом бори дигар. Ваалайкум салом, Дилаҷон. Давай пробовать. Зӯр ку. Давай пробовать канали нав, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Казан тежи, Дилаҷон, сози нағзи. Маъмур Одинаево, эфири Шоҳрух сар шуд. Влог Диля, апаи Фаришта, мо сози хуби, саломатӣ хуб. Влог Диля, саломатӣ хуб. Гуфта истодем. Давай пробовать. Ман нон пухтаистам. Дар ҳамин шабӣ нон пухтаистем? Ха, барори нонпазӣ. Рақс карда, рақс карда. Казан теже, давай пробовать. Алейкум салом. Ана Казан теже, инҷа шинос шуда истодем. Казан теже, Дилаҷон, худоро шукр, соз. Худакат сози, хоҳарҷон, фею апаҷон, инқа хандондем. Мон раҳмат. Барои шумо раҳмат, феюҷон. Маъмур Одинаев, апаи Ситораҷон, группа надромадам, ҳама эфир омад, диден? Ҳо, диден, Рухшона охи. Эфир омадан не, эфир сар додан омадан, Маъмур Одинаев. Хай, соз, ҳамин соатҳо ҷамъ шавад, пешравӣ шавад, каналҳо ба худо хоҳад, ҳама димоғаш чоғ мешавад. Маъмур Одинаев, ҳама ба қуввати худам медароянд. Ҳо, Рухшонаҷон. Қувват ба қувваттар шавем бо. Давай пробовать. Ҳозир барои чой хӯретон нони гарм тайёр мешавад. Ана диден, духтаро, давай пробовать, ҳозир нонам мебиёранд. Кофе хӯрда истен, чой қатиф ё ҳамқа, хуш омадед, ҳозир нони гарм мебиёра апамо. Ҳама каса хуш омадем, ҳозир нони гарм мебиёра апамо, гуфта истодем, фиё. Маъмур Одина, ҳо, сар дода охе. Казан тежи, Маъмур Одинаев, шумо зан ҳастед? Ҳо, Маъмур Одинаев, Рухшона ном доранд. Казан тежи, фиё, марҳамат, попробовать кунед нонҳои гармак. Ана нонҳои гармак омад. Маъмур Одинаев, ҳо, ман зан, апаҷон. Казан Лола, бо ман равам як ҷои дига меҳмонӣ. Майли, апаҷони Лолаҷон. Равен, ҳол дар кадом эфир гаштагист? Аввал равен, ҳама эфирҳо пешпеш кунем, баъд равен меҳмонӣ. Зиндагӣ зебост. Як мӯйсафед мехост ҳазрати Азроила фиреб кунад. Вақте Азроил омад, пурсид: «Ҳа, мӯйсафед, чӣ кор мекунӣ?» Мӯйсафед ҷавоб дод: «Мама мехӯрам». Азроил гуфт: «Маматро хӯр, попоатро адудуд мерем, татай». Зиндагӣ зебост. Аҷал ки омад, як кор карда мебарад охе. Феё, ина апа, рекламаро ёд гирифтам. Раҳмат, феёҷон. Маъмур Одинаев, нонотона барвақт наовардем, кофи қатӣ мелапидем. Ҳолиам дер нашудааст, Рухшона. Аҳмад Лайф, салом, ай канали детский. Ана Аҳмад Лайф омаданд. Коммент мондагӣ дар видеоҳои ман, Аҳмад Лайф, ҳамҷо ёбен, дӯст шавен, дӯстони азиз, канали беҳтарин. Детский, кӯдако, фақат кӯдакои нишон додагӣ. Фиё апа, ман ному фамилияма навистам. Гуфтан гиред ному фамилиятона, барои ҳамин фете. Ному фамилия гуфтан, фете шудам. Ха-ха. Чӣ ва фе ю ку охи? Ному фамилия монден, ха. Маъмур Одинаев, ме о кунен, агар не шумо Маъмур Одинаев фаҳмидем, Рухшона? Ме о мешед. Фамилия ки гирифтем. Апаи Соима, Соима Давлатова, се демеш. Бо инҷа апаи Саъдияқон ҳастам. Зиндагӣ бошад, мақли нағз кардан. Ҳа, дӯстони азиз, ҳамихе гапу кор. Кани гап занем. Эфира остаҳак кушем. Ҳама хобаш гирифт ба фикрам. Шаш кас нигоҳ дорад. Ҳама ба хобҳои раҳмонӣ. Аҳмад Лайф, раҳмати калон, каналомона реклама кардаистен. Ҳеҷ гап надорад, Аҳмад Лайф. Фею, номи дугонаи манам Рухшона. Баъди мактаб чанд сол надидам. 2 сол пеш фаҳмидам, ки ваям дар Россия ку, боз дӯстимона давом дода истодаем. Ҳач хел нағз, Фею, зиндагӣ зебост. Мо соат 1:40. Мо ба 0:42, 12:42. Ҳозир 1 мешавад, камтари дигар 1 мешавад. Дар Тоҷикистон соат 12:42. 1:40. Рухшона, саҳар шуд ба фикрам. Маъмур Одинаев, ҷошон саҳар мешавад инҷа. Моам дар Россия, Аҳмад Лайф, мо дар 22:42. Аҳоли барвақт аст, а? Дар шумо, Аҳмад Лайф. Лайф ё Лиф, чӣ хел? Лайф ба фикрам, а? Лайф хонда мешуда бошад каналатон. Дӯстони азиз, хобакҳои раҳмонӣ, фи омада соат 00:42, апа. 00:42. Ҳами баробар будем ку, фею соатомо. Аҳмад Лайфҳо нав ужин кардем. Россия оли барвақт. Аҳмад Лайфҳо, Лайф, зиндагӣ зебост. Мо дар Лондонем. Зиндагӣ зебост. Лондон як соат пеш бош, як соати ровно пеш шудааст. Вақти мо Тоҷикистон як хел. Баъдан мо дар 21:18 дар шом мешавад. О, 21:18 шом, фаҳмо. Яй пенза, чӣ гап? Яй пенза, апаи Лола гуфтанд, ки хонаи Зебнисо, яй пенза меҳмонӣ рафтам, ҳеҷ кас нест, як трактор кор карда истодааст. Зебое надидем, дар куҷо боша? Ман гуфтам, яй пенза ҳамиҷа будам, қад фарёд кардем, ҳо нагуфтем. Баъд ки гуфтанд, ки Маъмур Одинаев, ки яй пенза эфир ба эфир гашта. Хона меҳмон нигоҳ намекунад меҳмонро ба. Яй пенза хони шукрона будам, Рухшона сурх карда овард. Тоба. Охи апаи Лола ҳам хе ки гуфтам, баъд Рухшона пензаковӣ рафт. Аҳмад Лайф, ягон кас дили нияти че лайф ба. Яй пенза будам ку, ҷавоб надодем апаи Лола ба. Яй пенза безеб шуд ку. Амондара Медиа, ассалому алейкум. Валейкум салом, Амондара Медиа, хуш омадед. Аз бари боло гузаред. Яй пенза, апаҷони Лола рафтанд ми. Апаҷони Лола гуфтанд, ки бо як ҷои дига меҳмонӣ равам, кани хонааш ҳаст ё нест. Ман гуфтам, аввал эфиро равем, мо одами дар кори эфир гирем, пешпеш карда хонааш барем. Агар не, дар хонааш намезанакҳои ҳозира. Фею, хуш омадед. Бинед, чӣ хел нағз меҳмонҳо аз Лондону Россияву Тоҷикистон ҷамъ шудаанд. Ҳо, хе дидем? Ҳама касозе аз Лондон, Пенза, Россия, Москва, Тоҷикистон. Зиндагӣ зебост. Апаи Пенза, шумо хубен? Аз Амондара, Амондара Медиа, ключ нест ми? Нест, додари азиз, ключ нест. Инҷа эфири ман бе ключ. Ключ надорам, агар намедодам. Фею, хуш омадед. Аз бари боло гузаред, ки ҳозир соҳиби хонаро хобаш мебарад. Рост, Феюҷон. Яй пензаи қамо дайдуи меранги апаҷони Лола. Аҳмад ҳамаро номгир карда гап задаистен. Мадам маъқул шудест. О, Аҳмад Лайф. Яй пенза, шукр, зиндагӣ зебост. Аҳмад Лайф. Ман ягонтатона намешиносам. Шинос мешавед, худо хоҳад. Аҳмад Лайф, дӯсти нави ман, яй пенза, инҷа Фею, ҳама каса Амондара Медиа, зиндагӣ зебост. Ами Аҳмад Лайф ба дӯстӣ кунен. Обуна шавен, дастгирӣ кунен. Канали кӯдакона, фақат кӯдакошон. Яй пенза, Назираям эфир доштасе. Ҳозир ба фикрам эфир сар дод. Ами Рухшона гуфта истода буданд, ки Шорух теҷа эфир сар дод. Фею, омадан гиред, ин бисёр компанияи хуб. Аҳмад тези тез. Ҳазур равем, ба дастгирӣ кунен, ҳамдигарро дастгирӣ кунен. Ягон хафа нестам, Зебоҷон. Фею, ҳама каса хуш омадед. Фей, мана ҳоли нав да ман Шоҳрух Теҷея эфирашон сообщение омад, Зебнисо. Ҳамакаса хуш. Фею ҳамаи хуш омадем гуфта истодем, дӯстони азиз. Аҳмад Лев канали детскиймона комментарияш маҳкам. Канали детский барои маҳкам мекунад ютуб. Аҳмад Лайф ҳози ай канали худам менависам, номаш бувад. Ҳози аҳавай ки навистен да коммент монен. Ҳамун канале ки давай пробовать да видеои ахирони ман коммент монен. Аз ҳаминҷа меёбанд. А инҷа даромада наметавонам. Аҳмад номи бачатон? Аҳмадҷон писари манам, Аҳмадҷон, Муҳаммадҷон писарон. Бачам мега оча хоб надоред, телефона теду худтон хоб кунед, ҳар кас аз дунболи кори худ. Ҳозир ҳамхе гуфта истода. Фею? Ҳозир хайру хуш мекунем гед, шаби хуш, шаб ба хайра мехонем гед, вайҷон, фею. За Аҳмад Лайф нав омадан гуфта, эфира накуштем, иқа шинос шава одамо қатӣ гуфта, давай пробовать. Ина бо айн каналам омадам. Раҳмат, давай пробовать, ҳар ду каналатон қатӣ манда шудагӣ ҳастем? Фею, Лондонда чӣ гапо? Апаин, хоҳарин? Вая, кия зиндагӣ зебоста пурсам, Фею? Зиндагӣ зебост. Дар Лондон чӣ гапу чӣ хабар? Давай пробовать. Ҳо, давай пробовать. Ҳардуш қати обуна шудагиюм. Раҳмат, давай пробовать. Коммент монен, аму комментариҳое ки коммент мондагӣ таги видеои ман, ҳаме ҳамуно ба шавену нависен дар видеошон ки ман шудам шавед гуфта мешан. Ҳамаи ҳамонҳо чӣ карда истодем, подписчик кофта истодем. Агар шавед мешан то ахира. Фаҳмидем? Давай пробовать. Ягон кас аз Москва ҳаст? Ҳо, инҷа Диля ҳастанд, ҳозир нестанд. Ин влог Диля не, якти дига Диля ҳастанд аз Москва. Аз Москва бисёр медарон Диля Длог. Мо ҳаминҷа да кам кам мебуром, бо меём. Майли Диляҷон, хуш омадед. Раҳмат ки ҳастин, дастгирӣ мекунед. Инҷа ҳозир давай пробовать Диля буданд. Диля дар Москва зиндагӣ. Диля ҷое шуда наёфта. Фею апа, шаб телефон наметиҳам, лекин хобам мебаранд, мехезам, ҳардушон телефонно дар дастошон бозӣ доранд, баъд телефонро аз дастошон гирифта мемонам. Фею кӯдакора гуфтам апа. Ҳа, кӯдакора фаҳмидам охир, кӯдакора гуфтену. Ҳам бачаҳои манам калониҳоам хеле сари мехезам ки дар куни телефон шудагӣ. Бачаҳо ҳозира кӯча бозӣ не, мо вақташ ба фақат дар кӯча бозӣ мекардем. Саҳар мебиромдем то бегаҳа бозӣ мекард. Ресмонча бозӣ, кимчи бозӣ ҳам хеле гала буд бозиҳо. Бачаҳо ҳозира тамоман аз дар берун намебуранд. Фақат ҳамин даруни хона телевизор, телефон, ман ҳамин хел чизо. Хел чизо ки қати ки бозӣ мекунанд, вақти кӯчабуроиам надоранд. Ҳама ба хобҳои раҳмонӣ, а? Дӯстони азиз, кане ки ҳаст, хоби хуш ҳама ба. Эфира кушем, хоб равем. Дар паноҳи Худо. Давай пробовать. Ҳо, ҳозир ҳама ҳамхел телефон. Мания. Майла шабаҷон, хоби хуш. Фею апа, ба умеди карантин 3 моҳ берун нарафта будам. Бе ҳамин карантинам бачаҳои ман дар ҳамин даруни хона. Давай пробовать. Паноҳтон ба Худо. Раҳмат, раҳмат, давай пробовать. Хоби хуш, ҳама ба хобҳои раҳмонӣ. Дар паноҳи Аллоҳ. Бо пага ман эфир дорам, аку то соатом ҷамъ шудана ҳар рӯз эфир мекунам, агар начаспаду связам нағз бошад, аз Тоҷикистон связ камтар сусттар, агар шавад эфир мекунам, Худо хоҳад. Майлаш, абаҷон, Худованд нигаҳбон, ҳар яке мову шумо бошад то пагоҳ. Раҳмат, раҳмат, Феяҷон. Давай пробовать, раҳмат. Хай, кани бинем, соат чанд соат шуд, баъд кушем. Ҳоли эфири пештар 1:25, ҳа, нормал, як соат шудааст ку. Хоб, меҳмон мешем бо давай пробовать. Раҳмат. Майлаш, то пагоҳа, дӯстони азиз, ё апа, кушем, ки ман намерам. Бози Феяҷон мекушам. Ҳозир ина. Монд барои чи намурда хӯрда шида. Мекушем ҳамаша як сар. Рецепт от Марзия. Апа, созин, хубе? Ассалому алайкум. Валайкум салом, рецепти от Марзия. Хуш омадед. Фиё, хуш омадед, Фиё апатона. Хоравӣ равон кардам, имрӯз ман навбат дорам. Фиё Мария, хуш омадед. Давай пробуем. Се кас нигоҳ дорам, намедонам, давай проб боша. Мария, хуш омадед. Марзия. Марзия, хуш омадед, гуфта истодем. Фиё. Хай, хобои раҳмонӣ ба ҳама. Касе хоҳадам плейлистои мана мона иқа тамошо кунад, соат шавад. Бо Худо хоҳад, даст мекунем, вақти соаташ биёяд. Ман шабо эфирам бемалол ҳамин соалай сар метиҳам, мерад плейлистоя. Ҳозир плейлисти маълима мемонам, хоб мерам. То саҳара чиқай равад. То пагоҳия, Худо хоҳад. Фею Марзияҷон, аку пагоҳ барвақттар биёед, ки аз боло рӯйтонро зайнид карда мемонам. Апаи Марзия, як даромадан, як буромадан, ҳеҷ ё ҳаминҷо бошем. Кушам плейлисти маълима монаму хоб равам. Феяҷон, раҳмати калон. Раҳмат барои дастгиритон.